Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Царукян гуфт ки зидди киҳо ҷангидан мехоҳад агар ки Ислам Махачев то охири сол камарбанди худро ҳимоя накунад. Менеҷерам ба ман гуфт ки моҳи октябр мо бо Ислам меҷангем, аммо баъд Ислам ба UFC хабар дод ки осеб дорад ва ӯ моҳи декабр ё ин ки соли оянда баромад карда метавонад. Албатта ки ин хабар маро ғамгин кард, чунки ман аллакай тамринҳои вазнинро оғоз кардам ва ман дар формаи хуб қарор дорам, чунки мо бояд ки моҳи октябр меҷангидем. Лекин кори шудагӣ шуд. Агар ки ин муҳориба моҳи декабр баргузор гардад, пас ҳеҷ гап не, ман тамрин карда интизор мешам. Агар ки Ислам то охири сол баромад карда натавонад, пас ман барои камарбанди муваққатӣ ҷангидан мехоҳам ва фарқ надорад ки рақиби ман кӣ мешавад. Дастин Пория ҷангвари сахти пуртаҷриба аст. Барои ҳамин муҳориба зидди ӯ хеле хуб мешуд. Дастин Пория, Ҷастин Гейҷи, Майкл Чендлер. Ман тайёрам ки бо ҳамаи онҳо ҷангам. Лекин ҳозир таваҷҷӯҳи ман дар муҳориба зидди Махачев аст. Ман боварӣ дорам ки баромада Исламро ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Царукян. Хотиррасон мекунам ки айни замон Арманд Царукян якум рақами рейтинги вазни сабук аст ва ӯ довталаби навбатӣ барои камарбанд аст. Ана оиди чемпион Ислам Махачев бошад, пас ӯ осеб дорад ва маълум нест ки ӯ кай ба октагон бармегардад. Чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси гуфт ки баъди Адесаня ки довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. Шон Стрикланд мегӯяд ки танҳо муҳорибаи унвониро қабул мекунад ва дигар бо ягон кас ҷангидан намехоҳад. Ба назари ман ӯ ин чизро дер боз интизор мешавад, чунки рақиби навбатии ман ғолиби муҳорибаи Роберт Уитакер ва Ҳамзат Чимаев мешавад. Агар ки Уитакер Ҳамзатро шикаст диҳад, пас довталаби асосӣ барои камарбанд мешавад. Ҳамзатро бошад аз якум рӯзи ба UFC омаданаш пеш бурда истоданд ва роҳбарони UFC ӯро чемпион дидан мехоҳанд. Барои ҳамин фикр мекунам ки ҳатто агар ӯ ничия кунад ҳам ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, гуфтааст Дуплеси. Бояд қайд кард ки Дуплесиро муҳориба зидди Адесаня интизор аст, ана Чимаевро бошад муҳориба зидди Уитакер. Дӯстон, хабари хуб барои мухлисони тоҷик, махсусан барои мухлисони Самандар Муродов. Варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов хабар дод ки ба Амрико сафар мекунад. ӯ шаби гузашта дар саҳифаи инстаграми худ чунин суханҳо навишт. Ассалому алейкум дӯстони қадрдон. Охирон омодагиҳоро ба анҷом расонидам пеш аз сафари муҳим, сафар ба Амрико. Мехоҳам миннатдории худро ба клуби худ Аҳмад Тоҷикистон расонам, бародаронам, ҳамаи шарикони спарингӣ ва ҳар як нафаре ки дар бари ман буданд ва дар ин роҳ ба ман кӯмак карданд. Дастгирӣ ва иштироки шумо ин қадамро ба пеш имконпазир кард. Дар пеш моро визовҳои нав ва ғалабаҳои нав интизор аст ва ман боварӣ дорам ки бо чунин даста дар пуштам мо ҳамаи вазифаҳоро иҷро мекунем, навиштааст Муродов. Ва дӯстон, бояд гуфт ки ин беҳтарин хабар аст. Самандар Муродов рӯзҳои наздик визаи амрикоии худро гирифт ва акнун ӯ барои омодагиҳо ва баромад кардан ба Амрико сафар мекунад. Барои ҳамин дӯстон, хабарҳои беҳтаринро аз Самандар Муродов интизор мешавем. Ба худи Самандар бошад муваффақият орзумандем. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.